салом дӯстони азиз, мо рӯзои наздик конкурс дорем. Конкурси калонай. Ҳаиқа калони бадам нестад, нормальняй. Ҷои якум хона. Ин ҳамун хона ки шумо дидестен дар ноҳияи Хуросон, сентри Қизиқалада. 9 сотиқ замин, временка дорад. 4 дар хонаи дигаша бардоштагиам. Ҷои дуюм мебел. Ҷои сеюм 2 та гов, 1 ғунуҷин, 1 буқа. Ҷои чорум 2 гӯспанд. Ҷои панҷум 2 телефони А20. Билет 700 рублай. 1500 та билет ҳастай. Рӯзои наздик конкурс мекунем. Касе хоҳишманд бошад, дар комментария нависед. Чақи комментария бисёр шуд, мо конкурса сар мекунем. рӯзои наздик фикрҳои шуморо мо интизорем. дӯстони азиз, ҳатман фикротона дар комментария нависед. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вебсайти ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем. бепул. хонаи фурӯшӣ дар райони Фархор, кӯчаи Ортабуз. 4 дар хона, битонуш рехтагиан. чихе ки шумо дар суратҳо дидестен. ва временкаҳошам тайёр аст. 2 дар временкаам дорад. нархаш 80 000 сомонӣ. харидори аниқ боша бо савдо карда мешавад мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, колхози Россия, деҳоти Гулистон. 4 сотиқ замин, гирдаш маҳкам. временка дора. 2 та временка дора. 100% бо ремонти замонавиай. кухни, баняш люксай. хонаҳоша рехтагиам. фундаментҳои хонаҳо рехтагӣ. подвал дора. 5 метрай, 5 ба 3. баландии битонаш 1 метру 95 сантиметр. ва ҳама шароиташ муҳайё. 100% аст. нархаш бо маслиҳат аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Бойкабиб. дар 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 кухни, 3 подвал дора. хонаҳо без ремонт аст. коробка аст. ҳуҷҷат дорад. 100%. об светаш ҳаст. нархаш 100 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, паси беморхонаи чашм, кӯчаи Нурулло Ҳувайдулло. дуошонага дар 6 сотиқ замин. дуошонага. якум ошонаш ҳечи кардагӣ нестай мега. метавонӣ хонаш кунӣ. дуюм ошонаш 4 дар хона, қати верандаш, баняш без ремонт. ремонт надора. тоқа шикатур кардагиам. дару тиреза дора. нархаш 24 000 $. харидори конкрет набоша мега, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастай. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, роҳи Сумбула, охири Уртабуз. 6 сотиқ замин,
фундаментош рехтагианд мега. Кирпичош тайёр аст. Як мошин қум, як мошин санг ҳастай. Тахтаву мехчош падарка мешавад мега. касе ки харидор мешавад тахтаву мехчош падарка. об светаш ҳаст. ҳамсояҳош зиндагӣ доранд мега. нархаш 80 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо имо ватсап ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи роҳатӣ, пушти терминал, айроҳи калон 200 метр дур мебошад. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, баня кухнӣ дар дурунаш, кафели кухнӣ варнаша задагианд мега. хонаҳоро шпаклёвка кардестиянд. айнол ремонт кардестиянд хонаҳоша. дару тиреза потолокаш ҳамаш 100%. ремонти замонавӣ. нархаш $28,000. харидори аниқ боша бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ мерседес S-класс универсал. рангаш сиёҳ. соли бароришаш 96. объём мотор 2 куба. моторуш сечкай. мотори сечка. нархаш 37 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад ё алишам карда мешавад мега ба ягон мошине ки хуб бошад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап имо ҳастанд. илтимос мега беҳуда занг назанед. мошини фурӯшӣ Opel Zafira. соли бароришаш 2000. сӯзишвориш бензин. объём мотор 1.8 Екатек. пробег 986 000 километр. состояние мошин 95%. документош 2 моҳа. мошин қарор дорад дар Бадахшон. нархаш 37 000 сомон. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, вайбер, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ Opel Astra H. объём мотор 1.6 Екатека. мошин қарор дорад дар Россия. нархаш 320 000 рубл. насиб мега рӯзи 25 декабр Тоҷикистон меравад мега. алиш ба замин ё хона аз душанбе бохтар қурғонтепа ё аз душанбе боша мега. алиш карда мешавад. агар Тоҷикистон баромега нархаш 60 000 сомонӣ. ина касе хоҳишманд рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо, вайбер ҳастанд. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. ҳатман дар канал обуна шавед ва лайку комментарияро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо ҳаст. ҳатман моро дастгирӣ кунед дӯстони азиз.
замини фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон 10 сотиқ замин, фундаментҳои 5 дар хонаро рехтагианд. Гирдаш маҳкам аст. Документош 100% аст. Нархаш 100 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Imo ҳастанд. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк монда набошед, ҳатман лайк монед ва агар тавонед ҳамин видеоро моро падилитса кунед. дар WhatsApp, Viber, Imo ва фикротонро дар комментария нависед. агар ҷо хонаем, агар ҷо мошин, агар ҷо заминҳои фурӯшием, шумо фикротонро нависед, мо коста ёфта баҳри шумо пешкаш мекунем. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда, худованд мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстон.